живой вес меган иҷозат аст харидан ҳамин хеле? живой вес масалан шумо омадед гуфтед ки ман як гӯсфанд мехарам, ин гӯсфанд барои ман аст, ҳамина ман мехарам. Вай гирифту дар тарозу монд, дар тарозу монду баркашиду баъд гуфт ки нархаш фалон пул мешавад. шумо харидед, гӯсфанди гирифтед бурдед, 100% ҳалол аст. ин ба касоне ки ина ҳаром мегӯяд қавлошон заиф аст. лекин як масъалаи ба ҳамин монанд аст, баъзе одамо намефаҳмад масъалаҳоро. ай доно иҷозат гуфт, иҷозат буда мегӯяд. живой вес гуфта дигар чиза мефаҳмад. Масалан баъзе қассобҳо ҳаст ки фалон гӯсфанда барои ман ҷидо кун гӯед, агар ҷидо мекунад як бора мекушад, тоза мекунаду гӯшташа дар тарозу монда, нархи гӯшта ба шумо, ана вай нодуруст аст. дар ақиқа, дар қурбонӣ нодуруст аст. лекин ҳам ту омадед ба назди қассоб гуфтед ки хонум гӯсфанда барои ман деҳ, гуфтед на ид аст, на қурбонӣ ҳаст, на ақиқа аст, ҳам ту хонатон ба гӯшт овардани ҳастед. гуфтед ки фалон гӯсфанда барои ман теҳ. гирифт як бора кушт, баъд пора кард, гӯшташа тоза кард, чизои нодаркориша партофту дар тарозу монду, нархи гӯшти тоза ҳисоб карда барои шумо фурӯхт. ин ҳам иҷозат аст. лекин ҳамин кора агар дар ақиқа ё қурбонӣ кунад иҷозат нест. барои он ки шумо аввал вай молики шумо шавад, вай пурра шумо як бор бахарида гиред. баъд суннат аст ки бо худатон бисмилла аллоҳу акбар кунед, яъне забҳаша худатон кунед. натонед дигар каса вакил кардан мумкин аст. ҳам мусулмон бояд сараша гирад, бисмилла аллоҳу акбар гуфта. аммо майда кардани гӯшташа бигзор дигар одам кунада мешавад. мисалан мо дар аврупо ин чизое ба чашмонмо дидем, худмо бисмилла мегуфтем, қассобон христиан, насронӣ ё ҳатто оташпараст ҳаминтиро буд, майда карда медод. майда карда доданаш ҳеҷ гап не. фаҳмидед? ду масъалаи ба ҳамдигар омехта накунед бародарои азиз. живой вес иҷозат аст, яъне пурра мехаред, баъд ба хона оварда бисмилла аллоҳу акбар мегӯед дар ҳамон ҷо. аввал моликияти шумо шавад як маротиба, баъд ақиқа кунед, баъд қурбонӣ кунед. фаҳмидед бародар?